ассалому алайкум тамошобинони азиз, рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад барои шумо. Хушомадед ба видеои мо. ҳозир якчанд ҳами палтои нав омадай хостум барои шумо нишон диҳам аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 7 дарвоза, 1 ряди магазинҳои шишагӣ, тарафи 6 дарвоза рафтан. ҳозиранги даромадгоҳи рақами 10 навистагиай пеш ҷои 7-уму 6 дарвоза буд. Дар ҳози бошад даромадгоҳи рақами 10 навистагиай. Биёед ами 1 рядаш ряди магазинҳои шишагиай ва дар амиҷа шумо мебинед ҳамхе палтову кожинкаҳора беҳад хушрӯ ами новинкаҳошон омадай. Нархошон 3000 то 4500 сомона. Аз 2500 сомон сар мешавад то 4500 сомона. ана инш кадомаш ки набинед светлая и новинкаяй бори навда омадагиай. размерошон ҳамаш ҳаст. рӯзои наздик бо меояд дигар хелош шумо бо метавонед ки аниқ карда нархошона аз анамиҷа пайдо карда бинед. дар инҷа инчунин ҳамхе плашои туркӣ ҳаст. 1200 сомонӣ нархи донашон. инора ман нишон дода будам бо моделҳои навш омадай. хостум моделҳои новинкашам нишон диҳам барои шумо то ин ки барои худтон омада харидорӣ кунед. беҳад хушрӯ. размерҳо ҳамаш ҳастай балишмерка. мебинед чӣ қадр моделҳои фасон дорад плашо. ҳамаш турецки. нархи донаш 1200 сомон. калтатаракош ҳастай ва арзонтарай. омадед бо мебинед 800 сомон, 1000 сомон ам хеле калташ. айнеки дарозай ино 1200 сомонӣ. аҷоиб моделошон фасон. ҳар якташ ҳар хел модел. на марҳамат палтоям ам хел 5-6 намуд омадагиай. бисёрам гулои хушрӯ дора. дариҷа бошад. недуим ряда бинед наи палтоно ҳастай ёям фасонак. размерои ино то размери ами 52 ҳаста. тақрибан то 52 ҳастай. нархошон бошад 1000, 1200, 800 амхе. қисми болоям амхали стриженаи лама ма вайро нархошона гуфтагӣ будам дар видеои пештарак. бо худтон омадед як бори дигар мебинед. дар инҷо бошад амхе кожинков плашо ҳастай. лазерниёи туркӣ бисёр мепурсанд аз анамино. нархҳои аз ҳама қиматаш инора 2300 сомонай. и айнами плашошай кадомаш ки плаш барин дарозай анаминаш 2300 сомонай. аз ҳама арзонаш бошад аз 1600 сомонӣ сар мешавад. на марҳамат биёед як бор хитон бинед бо инаи нусхаш навай бинед. ами гилаш узоруш новинкаяй. бисёр ҳам моделҳои нав бисёр омадагиай. метавонед бо худтон як маротиба омада аз наздик бинед. иҷода 1800 сомона дора, 1600 сомона дора. анами намудош 1600 сомонай ва 2000 сомона дора. ва аз ҳама қиматаш ами плашора чӣ хеле ки гуфтум нархаш 2300 сомонай. шумо ҳам херасшото нагиред ки сар мешавад нами намудо чи костюмуш, чи суртикуш, чи френчуш аз 1800 сомонӣ, аз 1600 сомонӣ то 2300 сомона. размерои калон доранд. метавонед бо омада размерои мисол 58 мепурсанд, 60 мепурсанд. омада хитон бинед плашош. хусусан ҳам плашое ки дарозанд ва ё доранд размерои калон. бинед чӣ қадар френчу суртикои хушрӯ дар анами бозори Корвон ҳаст. инчунин хостум барои шумо намин вая нишон диҳам палтои калтака и тоза замшай материалаш. ана ваёш бошад мехош тоза якум сорт. нархи калтача 800 сомонияй. ино 1500 буданд. ҳозир боша 800 сомонай. вале размерои майдаш мондагиай. размерои 44-46 мондагиай. аз ин дар размери калон нест.
ин аз берунам мехоҳам барои шумо ҳамин палитои новинкаро нишон диҳем. Полосатира и модели солай ранга хушрӯ метавонед бо худтон як маротиба омада аз наздик бинед. Ҳанаи сиёҳшай сиёҳуш буд ва имсол боз ҳам омадагӣ ҳаст. Аз ин сиёҳҳо ҳам остини 3/4 доранд, ҳам остини дароз.